аввалан бояд таъкид намоем, ки оморе ки масалан ҷониби Русия пешниҳод мекунад, ҷудо кардани муҳоҷир аз ғайри муҳоҷир унҷо вуҷуд надорад. ҳар касе ки ба Русия ворид мешавад, ӯ ҳамчун муҳоҷир қабул карда мешавад ё ки дар шумораи муҳоҷирон дохил карда мешавад, ки омаданду даромаданд. лекин дар асл ин хел нест. дар асл ин хел аст, ки мардуми зиёде хеле ки президентамонам таъкид карда буд, метавонад барои хондан равад ва дар як сол 3 бор дарояду барояд. ин 30,000 фақат аз рӯи квотаи худи Россия бошад. бо ҳамин 30,000 дигар ё 100,000 дигар аз ҳисоби пули худашон ба Русия хонданӣ мераванд. тасаввур кунед, ки онҳо дубор дар як сол 2 бор ба Тоҷикистон меянд, богашта мераванд. ҳамин хеле дигар касалиҳо, онҳое ки мехоҳанд дар Россия табобат кунанд. ин табобаткунӣ чанд ҷиҳати вай дорад. онҳое ки пулакӣ табобат мекунанд ҳастанд ва онҳое ки бепул аз ҳисоби Русия чун шаҳрванди Русия ҳастанд. чунин мардум 400,000 зиёд ҳастанд, ки оли мумкин 500,000 шуда бошад. шаҳрвандони бевоситаи Россия ҳастанд, лекин дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва дар як сол 2 бор барои табобаташон мераванд ва худашонро онҷо бепул табобат карда боз гашта меоянд. бале, ин 400-500,000 тахмин. ба ғайр аз ин шахсоне ҳастанд, ки нисбати тиби Россия эътиқод доранд дар Тоҷикистон, ё шиносҳои зиёде доранд, ки унҷо дар соҳаи тибӣ кор мекунанд ва онҳо аз ҳисоби пули худашон унҷо табобат мераванд ва маҷбур ҳастанд, ки дар як сол 4-5 бор дароянду бароянд. ҷамъ кунем, ин мумкин таги 2 миллион мешавад. лекин асли ҳамин ҳодиса ҳамин хел аст, ки тахминан 500 як вақт маркази тадқиқоти стратегии инҳоро аз рӯи билетҳо дар мо як коғаз доштем, ки дар онҷа мигрант навишта мешуд. ба ҳамаи мардум дода мешуд, лекин касе ки мигрант мешуд, ӯ менавишт, ки ман ба кор рафта истодам. аз рӯи ҳамун ҳисоби мо 584 нафар ба Россия барои муҳоҷират мерафтанд. бале, барои Русия бисёр манфиатнок аст, ки ба роҳбарияти мо нишон диҳад, ки мо аз онҳо хеле зиёд вобаста ҳастем. гарчанде чунин нест ва чунин ҳеҷ вақт набуд. Россия аз Тоҷикистон аз Россия он қадар вобастае нест, ки дар васоити ахбори оммаи Русия мо мебинем. бисёраш пуф кардани масалан кафки собун аст. яъне ки баъзеҳо ина на танҳо 2 миллион, хеле ки президенти Россия як бор гуфт, на 2 миллион, балки 4 миллион ба наздикӣ аз Санкт Петербург, як одаме ки аз ҳама чизи дунё бехабар аст аз рӯи суҳбатҳояш, 4 миллион тоҷик гуфт дар вай аст. 4 миллион ин одаме ки барои кор меравад Россия, ин медонед, ки тамоми мардони Тоҷикистон ҳамаи онҳое ки интихобкунанда ҳастанд мебошанд ва ин тамоман дурӯғ буданаш худ аз худ маълум аст. тоҷикҳо ҳеҷ вақт 4 миллион дар Русия набуданд ва нестанд ва нахоҳанд буд, чунки ин хеле рақами зиёд аст ва бисёр бесаводона аст. ягон 20 сол пеш, шояд 25 сол пеш дар Русия як ҳаракати скинхедҳо ба вуҷуд омада буд, ки онҳо дар Русия ин нома ҳеҷ кас намедонад, намефаҳмид. инҳо аслан дига аз берун маблағгузорӣ карда мешуданд ва онҳо ҷараёни миллигароии русиро дар ҷангалҳо машқ дода мардума бо ақидаҳои нав, ақидаҳои миллатгароӣ чӣ мегӯянд акун мусаллаҳ мекарданд. ҳамун мардум калон шудааст, ҳамун мардум бозгаштааст ба ҳамун ҳолати аввалаи давраи ҷавонияшон ва мехоҳанд коре анҷом диҳанд, ки барои русҳо фоида биёрад. лекин аз нуқтаи назари стратегия ва сиёсат ин кори бисёр хато аст, ин ба зарари худи Россия аст. боз ҳам ҳамон агар баргардем ба ҳамон саволе ки додам, яъне истифодаи муҳоҷирон ҳамчун фишанг нодуруст аст.
ҳамчун чӣ? ҳамчун фишанг барои расидан ба мақсадҳои дуруст аст. Ин гап дуруст аст, ки Россия кӯшиш мекунад, ки аз ин чиз истифода барад барои дохил шудани мо ба ҳайати ЕС. Ин гап албатта буд, пештарам буд, ҳозирам ҳаст, лекин мо ба ин ташкилот ҳамроҳ намешавем. ба назари ман мавқеи Тоҷикистон бояд ҳамин хел бошад. Дар ин мавзӯъ ман 4-5 бор интервю додагӣ ҳастам, сабабҳошам гуфтагӣ ҳастам. 15 сол пеш гуфта будам, ки то он вақте ки дар Россия стабилност, яъне ки чӣ мегӯянд, суботи қонунӣ мавҷуд нашавад, дохилшавии мо ба Русия кори бад аст. Россия тамоми иқтисодиёташ ба муҳоҷирон вобаста аст.